Гурӯҳи эҷодии барномаи «Чашмаҳо» чун ҳарвақта роҳи сафари худро пеш гирифтем. Субҳи барвақт ҷониби шаҳри Ваҳдат, аниқтараш дараи Ромид, барои сабти чашмаи Зайрон. Чун ҳамеша наворбардори барнома Фирдавс Шарифӣ дар дохили нақлиёт ором набуда, кӯшиш мекард, ки барои бинанда роҳе, ки моро ба нуқтаи асосӣ, яъне чашмаи Зайрон мебарад, нишон диҳад. Салом, тамошобинони азиз! Имрӯз мо дар яке аз маконҳои хушбоду ҳаво ва табиати дилфиреби дараи Ромид қарор дорем. Ин навбат барномаи «Чашмаҳо» аз чашмаи Зайрон сухан мегӯяд. Агар ба шумо ҷолиб бошад, биёед, бо ҳам меравем, мебинем, ки ин чашма чӣ гуна хусусият дорад ва ба кадом касалиҳо даво мебахшад. Дараи зебову сайёҳӣ, табиати аҷиб, обу чашмаҳои мусаффову шифобахш, шамоли рӯҳафзо ва кӯҳҳои осмонбӯсу дарёи сармаст — ин ҳама яъне дараи Ромид. Аз маркази Душанбе то чашмаи мазкур 54 километр роҳ аст. Мо ҳоло намедонем, ки чашма чӣ гуна аст, ба кадом касалиҳо фоида мерасонад, оё нӯшидани ин об дуруст аст ва ё на. Фақат ҳаминро медонем, ки табиати ин ҷо хеле форам ва хуб аст. Чашмаи машҳуру овозадори дараи Ромед, яъне Зайрон, ки бо хусусияти давоӣ доштанаш ба саломатии инсон дар кишвар машҳур аст, моро низ бетараф нагузошт ва тасмим гирифтем ин навбат аз макони ҷойгиршавии чашма, ки як мавзеи зебову афсонавиро мемонад, бо таркиби оби чашма, хусусияти шифобахшӣ ва дигар паҳлӯҳои вобаста ба оби чашмаи Зайрон ба бинанда маълумот диҳем. Пас ҳамроҳ воқиф мегардем аз асрори чашмаи Зайрон. Ба ман нав маълум гашт, ки сабаби салқин будани ин ҷо назар ба Душанбе шаҳр маҳз ҳамин дарёи Кофарниҳон будааст, ки аз канори рости ин макон мегузарад. Ин аст манбаи асосии ҳамон чашмаи Зайрон, вале мо инро мутаассифона ба шумо нишон дода наметавонем, ки чӣ гуна об аз дохили замин мебарояд. Вале маълумоти дақиқеро гирифтем, ки ин оби чашма аз чуқурии 1100 метр бо ҳарорати 46 дараҷа гармӣ мебарояд, вале оби чашма бо қубурҳои махсус ба ҳавзҳои дармонгирӣ паҳн шудааст. Дар ин минтақа геологони рӯз соли 1958 то соли 1968 ҳангоми кофтуковҳои геологии худ 12 чашма ба берун бароварданд, ки аз ин шумора дутои онҳо дорои хусусияти шифобахшӣ буд ва барои истифода иҷоза дода шуд. Баъдан ин мавзеъ ва оби чашма мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифта, аз ҷониби олимони хориҷӣ ва тоҷик таҳқиқотҳо дида, таркиби оби чашмаро санҷишҳои лабораторӣ гузаронида, ба хулосае омаданд, ки оби чашма дорои як қатор микро ва макроэлементҳои химиявие, ки ба саломатии инсон манфиатбахш аст, дорад. Аз он лаҳзаҳо баъд оби чашмаи Зайронро барои муолиҷа раво донистанд. Горячий источник Зайрон. Оби чашмаи Зайрон ба он нафароне, ки аз бемориҳои хунукзада, сутунмӯра, пӯст, бемориҳои устухон ва дарди пой, бемориҳои фишорбаландӣ азият мекашанд, тавсия дода мешавад. Те, кто, у кого слишком повышенное давление. Табобат гирифтан ба он нафароне, ки гирифтори бемориҳои сироятӣ ҳастанд, иҷозат дода намешавад. Ҳамчунин ба кӯдакони то синни 13сола низ дохил шудан ба об иҷозат нест. Таркиби оби чашма дорои 23 элементи кимиёвӣ ҳаст ва таъму бӯи доштааш маҳз аз элементи сероводород мебошад, ки ин элемент дар муқоиса бо дигар элементҳои кимиёвӣ дар таркиби об хеле зиёд аст. Химических в этой воде самый большой элемент определили — это сероводород. Агар дар мавриди номи чашма сухан гӯем, аз гуфтаҳои сокинони солхӯрда ва аҳли деҳ маълум гардид, ки номи чашмаи Зайрон вобаста аст ба деҳае, ки чашма дар он ҷо ҷой гирифтааст. Яъне ин чашма аз лиҳози дар ҳудуди деҳаи Зайрон дараи Ромид буданаш номи Зайронро гирифтааст. День рекомендуется один раз принимать этот источник. Барои табобатгирандагон дар оби чашмаи мазкур мувофиқи дастурамали табобатӣ дар давоми рӯз як маротиба иҷозат дода мешавад. Дар қатори табобатгирӣ дар дохили об ҳамчунин ин ҷо боз дигар намуди ташхисро бемор мегирад, ки ин ҳам масдармонӣ, сӯзанзанӣ ва дигар намудҳо. Бори дигар ёдовар мешавем, ки мо дар чашмаи Зайрон қарор дорем. Биёед, бо ҳам меравем, ҳавзҳое, ки бояд беморон табобат гиранд, бубинем. Аслан нафароне ба ин гармчашма меоянд, ки аз саломатии худ шикоят доранд. Табобат дар оби чашмаи Зайрон, тавре гуфтем, мувофиқи тавсияи табибон сурат мегирад. Шахси беморро мебояд дохили ҳавзҳои об муддати муайянкардаи табиб ворид гардад. То, что тут имеется сероводород, сероводород. Аз он сабабе, ки элементи сероводород дар таркиби оби чашма зиёд аст, ин боис мешавад, ки нафарони аз фишорбаландӣ азият мекашида ин ҷо дармон мегиранд, зеро маҳз сероводород намегузорад фишор баланд шавад. Ҳамчунин истеъмоли оби чашма ба манфиати организми инсон буда, дар тӯли рӯз нӯшидани 200 грамм об тавсия дода мешавад. Ин танҳо ба нафарони аз синни 13 сола боло. Барои табобат гирифтан дар оби чашма аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ ва аз кишварҳои хориҷ, аз ҷумла Афғонистон, Олмон, Фаронса ин ҷо омада табобат мегиранд. Франции были. Хуб, ин ҷо ҳамон дармонгоҳе аст, ки шаҳрвандон дар ин ҷо меоянд, табобат мегиранд. Дар ин ҷо дута ҳавз ҳаст барои занон, ки мувофиқи тавсияи духтурон зан бояд дар дохили об муддати 12 дақиқа бошад. Хуб, ин ҷо низ ду то ҳавз ҳаст барои табобат гирифтани мардон. Биёед, медароем, мебинем, ки чӣ гуна табобат мегиранд. Ин ҷо ҳамон ҳавзе, ки гуфтем, барои табобати мардон аст. Аз чашмаи асосӣ ба воситаи қубурҳо ба ин ҷо об оварданд. Ин об, ҳарорати гармии ин об 46 дараҷаро ташкил медиҳад ва бояд зикр кард, ки мардоне, ки бояд барои табобат ба ин ҷо меоянд, бояд дар дохили об муддати 8 дақиқа бошанд. Ман якумин маротиба аст, ки ба Тоҷикистон омадам. Ин ҷо хеле табиат зебост, ҳавои форам, чашмаи шифобахш. Муддати 2 рӯз мешавад, ки ман дар ин ҷо табобат гирифта истодаам ва дар ин муддат саломатии худро хуб эҳсос мекунам. Дар дохили об дармон мегирам ва баъдан аз зебогиҳои дараи Ромид дидан мекунам. Дар вилояти Тюмени Федератсияи Русия низ чунин чашмаҳои шифобахш ҳастанд. Ман он ҷо низ табобат гирифтам, вале гумон мекунам, ки оби ин чашма фарқ мекунад. Ватани шумо Тоҷикистон хеле зебо аст, табиати зебо дорад. Ман агарчи 2 рӯз мешавад, ки дар Тоҷикистонам, бовар кунед, ватани шуморо дӯст доштам. Барои дармонгирӣ ба чашма аз тамоми минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон ва аз хориҷи кишвар низ нафарон меоянд. Оби чашмаи Зайрон ба андешаи табибон ба як қатор бемориҳо дармон мебахшад. Люди, которые хотят Шахсоне, ки ин ҷо меоянд, мо бо онҳо суҳбат гузаронида, онҳоро ташхиси тиббӣ мегузаронем ва ба онҳо табобат гирифтан дар давоми аз 8 то 10 рӯз иҷозат медиҳем. Бояд гӯем, ки об ҳамчунин ба гирифтори бемориҳои безориётӣ шифо мебахшад. Оби чашмаи Зайрон воқеан шифобахш будааст. Ман аз дарди устухон бисёр азоб мекашидам. Духтури табобатиам гуфтанд, ки шумо ба фақат оби Зайрон фоида меорад. Баъд бо тавсияи духтурам ба ин табобатгоҳ омадам. Порсол омадам, 10 рӯз дам гирифтам. Зимистон дарди устухонама ҳис накардам. Барои ҳамин бо имсол омадам, боз табобат гирифтестам. Саломатиим созай, фишорум баланд мешуд, ба дору фишорма паст мекардам. Иҷа вообще дору истифода намебарам, фишору мӯътадил. Аввал хеста наметонистам, хеста шишта наметонистам, фақат столу стул вай мекардам. Ҳозир бошад, озод мехезам, мешинам. Кӯҳҳои баланду сангини зебо, ҳавои фораму шамоли нарм, хурӯши дарёи пуртуғён ва сармасти Кофарниҳон бо шавқ аз канори ин макон мегузарад, ки диданаш ҳаловати дигар дорад. Дар ҳақиқат, коркард ва мавриди истифода додани чунин чашмаҳои шифобахш дар ҷумҳурӣ ба рушди соҳаи сайёҳии мамлакат мусоидат мекунад. Ин ҳама асрору мӯъҷизаи табиати биҳиштии Тоҷикистони азиз аст, ки бо дидану маълумот гирифтан аз ин гуна чашмаҳои табиӣ дармонбахш ва аз зебогиҳои нотакрор кас бори дигар ифтихор аз ин ватани нозанин мекунад. Ин буд анҷоми барномаи «Чашмаҳо». То барномаи дигар саломат бимонед.